Салом алейкум. Ассалому алейкум. Назы сайҷо сози тинҷи. Коро буд чӣ омада имина. Раис Назы созен тинҷи салом Шумо сози тинҷи. меша раҳмат раис. Ай кунам раис ҷон. Яда хез сайҷо яда хез. Аллаба. Ман ҳамин вақтҳои охир рафҳамдистам. Барои чӣ таби шумо хира? Раис ҷон табум хира нестаю. Хамиш хеле ки аку амирӯз зиқ шудум, я фикр дар калом зад зиқ шудум. Не охир мебахшӣ? Ҳамин худат чизе мехоҳӣ ман барои худат кардистам, а? 100 бор шукр 8 сола кор кардистем. Ҳамин чизе ки худат мехоҳӣ ба дили худат, ҳамуро ман кардистам. Хай мана раис шукри худо мо чанд сола ҳамкорӣ мекунем? 8 сола ҳамкорӣ кардем. Яъне ки ман ронандаи шумо ман ҳамин 8 сол қачитон кор кардам, ягон хатогӣ кардам. Не, я хатогӣ накарде ки ман ай кор пеш накардам. Манам дар ҳамин 8 соли корӣ раис ҷон норозӣ нестам, розиам. Тамам аку дар дигар масъала хирайда. Дар кадом масъала хирай бо? Ҳамин шав як фикр кардам раис ҷон, ҳамин шав дигар ховум парид, ховум набурд. Ҳамин як фикр дорам, як пешниҳод дорам, раис мегум. Ҳамин гапҳои ҳамаш мада маъқулай. Бугу. Мегум раис ҷон, А. ҳамин чӣ хел мешава ки ман ҳамин як ронандаи дигар гирем. Ай. Як ронандаи дигар гирем мегум. Кор мекунӣ ронанда? Ва ҳамин машина майда карда рондан гирав. Ма дар ҳамин ақиб хати шумо мисли бародар сика кунем роҳат.